салом дӯстон, агар ки шумо блогери машҳур ҳастед, пас ин навор барои шумо. шояд номи шумо дар рӯйхати Кумитаи андози Ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуда бошад. пас ҳатман бинед. Кумитаи андози Тоҷикистон рӯйхати блогнависони тоҷик ва соҳибони шабакаҳои ютуби худро тартиб дод, ки барои таблиғ ва монетизатсияи каналҳо бояд андоз супоранд. Кумита иддао дорад, ки рӯйхати ниҳоӣ нест, он пайваста нав карда мешавад. Онҳое, ки аллакай ба он ворид шуданд, аз 1 апрели соли 2021 соҳибкори инфиродиро сабти ном карда ва пардохти андоз аз даромадашон шурӯъ кунанд. ЮРТЖ ин рӯйхатро аз Кумитаи андози Тоҷикистон дарёфт кард ва рӯйхатҳо чунин мебошанд. Беҳрӯз Зеваров, молики канали Тамошов, канали Территориумр, канали Дугунаҳо, Мубориз Усмонов, молики канали Имшаб Лайф, Орзу Исоев, молики канали Орзу, Рафаэл Гулов, блогер, Мансур Нигматов, молики канали Нигматов Мансур, канали Бонуи Пурҳунар, Ёдгор Исломбеков, соҳиби канали Ирон Кинг, Набиҷон Пирматов, канали Замонави медиа. Акнун таваҷҷӯҳ меояд ба рӯйхати пурраи каналҳо. Дар рӯйхате, ки аз ҷониби ЮРТЖ аз Кумитаи андоз пешниҳод карда шудааст, боз 24 канали ютуб аз ҷумла 2 канал ба воситаи ахбори умма тааллуқ доштаро дар бар мегирад. номи канали ютуб Рэп Портал, молик Доди Худо Абдураҳимов, ташкилкунандаи Рэп Батл. Ифтитоҳи канал 4 июни соли 2016. Шон ТВ, молик Шаҳбоз Шарипов. 7 ноябри соли 2018 канал кушода шудааст. шумораи муштариён 433 000-ро дар бар мегирад. номи канали дигар Ралик Офисиал, молик Рамазон Муродов. 27 январи соли 2018 шабака кушода шудааст. шумораи обуначиён 352 000. Баха 84, молик Бахтиёр, рэпер. Кушодашавии канал 11 августи соли 2017, шумораи муштариён 63 000. Шакарханд, молики канал Саиҷон Идиев. Кушодашавии канал 4 декабри соли 2016, шумораи муштариён 117 000. Тоқид ТВ, кушодашавии канал 27 августи соли 2019, шумораи обуначиён 79 000. Хезе Корлеван, молик Азиз Азизов, рэпер. 27 октябри соли 2020 кушода шудааст. шумораи обуначиён 42 000. Навик МС Офисиал, ки ҳоло Ҷаҳонгир ТЖ шудааст. молик Наврӯз Неъматов, рэпер буд, ҳоло номаълум. Канал 28 июни соли 2018 кушода шудааст. шумораи обуначиён 162 000. Фирдавси Хурсанд, молик Фирдавси Хурсанд, корманди телевизиони варзиш. 13 июни соли 2020 канал боз шудааст. шумораи обуначиён 52 000. S1 TJ, 14 ноябр соли 2019 канал боз шудааст. шумораи обуначиён 95 000. Оила TJ, молик Шарифи Ҳамданпур, рӯзномаи Тоҷикистон. 7 майи соли 2019 канал кушода шудааст. шумораи обуначиён 164 000. Пресса TJ, молик Шарифи Ҳамданпур, рӯзномаи Тоҷикистон. Ифтитоҳ 21 апрели соли 2012, шумораи муштариён 113 000. 2 кило ва тағое, соҳиб Суҳроб, рэпер. Канал 1 сентябри соли 2020 боз шудааст. шумораи обуначиён 96 000. Паншер медиа, номаълум. Ифтитоҳи канал 19 январи соли 2017, шумораи обуначиён 691 000. Ёрматов, молик Фаррух Ёрматов, режиссёри видео Шоумен. Ифтитоҳ 28 апрели соли 2016, шумораи обуначиён 87 000. Баракат медиа, ифтитоҳи канал 17 январи соли 2012, шумораи муштариён 386 000 нафар. Ди филм, молик Диловар Сафаров, блогер. 15 декабри соли 2014 канал боз шудааст. шумораи муштариён 496 000.
таҷик шоу кушодашавии канал 26 марти соли 2018 шумораи обоначиён 73000. пешсаф тв молик баҳриддини сабур шоумин блогер 16 августи соли 2018 кушода шудааст. шумораи муштариён 259000. лайф душанбе ифтитоҳи канал 21 ноябр соли 2011 шумораи муштариён 286000. баҳодур ва шаҳло молик баҳодур ва шаҳло 7 декабри соли 2014 канал боз шудааст. шумораи муштариён 295000 нафар. ҷумаев тв кушодашавии канал 22 июли соли 2019 шумораи муштариён 207000 нафар. раҳим продакшн кушодашавии канал 18 феврали соли 2018 шумораи муштариён 343000 нафар. лаззатҳои гуногун кушодашавии канал 27 ноябр соли 2017 шумораи муштариён 93800 нафар. дар ин рӯйхат каналҳое ҳастанд ки шумораи умумии тамошобинашон хеле зиёд аст ва дар он монетизатсия эҳтимол аст фаъол бошад, аммо шуъба мушаххас накардааст ки ин шабакаҳо чӣ гуна интихоб шудааст. онҳо танҳо рӯйхатҳоеро илова карданд ки минбаъд густариш хоҳанд дод. таъкид ба ёдовар аст ки ин маълумот соли 2021 дар сомонаи ёртиҷӣ нашр шуда шумораи обоначиён тибқи соли 2022 дида баромада аз шумораи нав маълумот омода карда шудааст. оё номи канали шумо баромад? агар на, эҳтимол аст ки дохил карда шуда бошанд. пас навори навбатиро интизор шавед. хайр азизон.